салом дӯстон ва боз як сайти дигар барои пулкоркунӣ ба таври автоматӣ ссилка барои сайт дар поёни видео мешавад. Ва барое ки агар мо бихоҳем кор кунем, вақте мо регистратсия мекунем, мо да персонажи якум падаркамон метавад ва ба таври автоматӣ худаш пул овардан мегирад. Ва агар бихоҳем персонажҳоро бихарем, персонажа интихоб мекунем ва дар инҷа моро персонажҳоро нишон метавад ва нархҳошон. Ва ина якумаш 10 рублай, 1 рубл ҳар рӯз фоида меёрамон ва дуюмаш 50 рублай, 7 рублу 50 копеек фоида меёрам. Ҳамихел персонажҳо чанд қадаре ки қимат чид, ҳамон қадар фоидааш бисёртар мешавад. Ва ина дар баланси ман 1 рубл 16 копейкай. Агар шумо бихоҳед ки пул нагузаронед ва ҳамихел кор кунед, метавонед ҳамихел бе пул нагузаронда шумо дар якум шаби пул падарка метаванд ва ҳар рӯз 1 рублӣ метавонед бе пул кор кунед, бе пул пардохтан. ва бо тарзи дигари пулкоркунӣ бошад серфингай. Серфингай интихоб мекунем ва мо дар инҷа сайтҳоро тамошо мекунем ва пул кор мекунем. Ва ина поёнда сайтҳоро нишон додагай ва 005 копеек 005 рубл нишон додагай ва переход мекунем дар ҳамин сайт, мишкара зер мекунем ва ина поёнда таймерро нишон додисай ва таймер поён омадасай. ва мо ҷудат мекунем ки ҳамин таймер буд шавад ва капчара мегзарем, пул дар баланси мо мегзарад. Ва ина капчара нишон дод ва сета ситорача, яъне рақами серия интихоб мекунем. Ва ина пул дар баланси мо гузаштаг ва ин сайтро маҳкам мекунем. Ҳамихел дига сайташо бо тамошо кардан мегирем ва пул кор кардан мегирем. Ва ина баланси ма ҳозир 0 ва браузера обновид мекунам ва ҳозир баланси ма зиёд мешавад. Ва ина 05 шидам, хеле тамошо мекунед сайтҳоро ва пул кор мекунед бе ягон пулгузаронӣ. Ва агар бихоҳед ки пул бигузаронед ва пополнита интихоб мекунед, барое ки биги тезтар кор кунем, пополнита интихоб мекунед ва дар инҷа кашлокҳоро нишон медиҳад ки шумо ба воситаи ҳамин кашлокҳо метавонед дар ҳамин сайт пул бигузаронед ва тезтар пул кор кунед. Ва мисол бигирем пайра интихоб мекунед ва инҷа дар нархша менависед чанд мегузаронданӣ 100 рублай 200 рублай менависӣ ва инҷа поёнаш минималка пополнение 1 рубля пайр, яъне ки 1 рубл қабул мекунад, аммо дига дига кашлокҳо бошад 100 рубл 200 рубл, картҳо бошад то 1000 рубла қабул мекунад, мақсад 10-20 рубла қабул намекунад. ва инҷара ҳатман бубинед. ва барои пултона гирифтан шумо настройкада медироед ва дар инҷа шумо кашлоктона добавид мекунед ки агар кашлоктона сохранить карда набошад, пултона гирифта наметавонед. Мисолне айма пайра истифода мебаранд ва метавонед ду кашлоки дига дар инҷа нишон додагай, дар ҳамин кашлокҳо пулотона бигиред. Вақте ки номери кашлоктона навистед ва дар инҷа сохранита интихоб мекунед. ва кошелек пайр сохранен, яъне ки сохранить шид кошелек ва окира интихоб мекунем. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.